ҳамсӯҳбати ман Хуршед Маҷидов, узви дастаи мунтахаби дзюдои Тоҷикистон байни навҷавонон. Хуршед, аввалан шуморо бо пирӯзии бузургатон дар ҷоми Аврупо, ҳам дар Олмон ва ҳам дар Румыния табрик мекунем. Яъне шумо дар муддати қариб 10 рӯз дар ду мусобиқаи бузург ширкат кардед ва як медали нуқра ва як медали тилло ба даст овардед. Ва бигӯед ки шумо оё бовар доштед ки ба чунин муваффақияти бузург ноил мегардед? мақсади мо ҳамеша ин медали тилло аст, ки чӣ дар ҷоми Аврупо, чӣ дар чемпионати ҷаҳон, ҳамеша мақсад як аст, ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем ва суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо диҳад. Ва дар соли 2015 дар берун аз Тоҷикистон дар 6 мусобиқаи байналмилалӣ иштирок намудам. Яъне Хуршед, шумо дар чандин мусобиқот рақиби аслии шумо аввалан русиягӣ Камол Каитов буд, ки ӯро шикаст додед. Ва дигаре ки Инал Тасоев ҳаст, аз ӯ мағлуб гаштед дар Олмон ва мақоми дуввумро касб кардед. Яъне ҳоло рақиби дигари шумо ки қусури бохтро бояд бароред, ҳамин Инал Тасоев аст? бале, мо дар ин 4 ҷоми аврупое ки иштирок намудам, ягона аз Камол Каитови русиягӣ шикаст хӯрдам дар 4 мусобиқа ва дар 5 мусобиқаи ҷоми аврупо ман ӯро мағлуб намудам ва дар дигар русиягӣ Инал Тасоев мағлуб шудам. ҳоло машқҳоямонро дучанд мекунем таҳти роҳбарии Иззат Худоиев машқ мекунем, ки зидди Инал Тасоев захватҳо ва ҳама чизояш, ки дар мусобиқаи дигар онро мағлуб намоем. Акнун биёед ба бинандагон ва шунавандагони мо каме дар бораи худ нақл кунед, ки кай ба дзюдо омадед, чаро ҳамин навъи олимпии варзишро интихоб кардед ва умуман ин навъи варзиш дар ҳаёти шумо чӣ нақш дорад ва чӣ кора ҳастед? ман хонандаи синфи 11 Б-и литсеи инноватсионии Душанбе мебошам. ман аз хурдӣ ба гӯштин, вақте ки гӯштинҳои наврӯзӣ бисёр мешуд, ман бисёртар ба онҳо аҳамият медодам ва гӯштингирии ҳар як касро аҳамияти калон медодам ва мехостам, ки ба мисли инҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ дар беруна обрӯям зиёд гардад ва дар мусобиқаҳои калонӣ парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорам. ва дар аввал мо дар таҳти роҳбарии Иззат Худоиев ҳамчун гӯштини самбо машқ мекардем. тақрибан 1.5 сол гӯштини самбо машқ мекардем ва ба як мусобиқае ки дар Русия баргузор гардид, мусобиқаи дзюдо сафарбар шудем. дар он ҷо аз оне ки усулҳои гӯштини самборо истифода бурдам, маро аз мусобиқа мағлуб намуданд ва баъд аз оне ки ба Тоҷикистон баргаштем, зал аз нав ба зали дзюдо мубаддал гардид ва мо аз он рӯз дида ҳамаи машқҳоямонро ба тарзи гӯштини дзюдо пеш мебарем. оё шумо аз пирӯзиҳое ки Расул Боқиев ба даст овардааст огаҳ ҳастед ва ба ӯ пайравӣ мекунед ё на? албатта, Расул Боқиев ягона варзишгарест, ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро аввалан дар бозиҳои олимпӣ баланд бардоштааст. мо ҳам, яъне ҳар як шахси тоҷике ки машқ мекунад, меҳнат мекунад, мехоҳад ки ба мисли Расул Боқиев парчамбардори ҷумҳурии Тоҷикистон бошад. мо ҳам аз ҷумлаи чунин инсонҳоем. ин толоре ки ҳоло шумо машқ мекунед ҳамроҳи мураббии худ Иззат Худоиев ва ин ҷо толоре ҳаст, ки ба фикрам ба шароити, агар хато накунам, ба стандарти ҷаҳонӣ мувофиқ аст, барои он ки барои шумо шароитҳои хуб фароҳам аст. ҳамин хел не? бале, барои мо шароитҳои хуб фароҳам аст. машқи куштин дар як ҷо, машқи качац ҳам дорем, ҳам сауна, ҳамаш дар як ҷо аст, ки мо метавонем кадом вақте ки мехоҳем ба ҳар сӯяшон доем. ва имсол боз чӣ гуна мусобиқот аст? аз ҳама мусобиқоте ки бузург барои шумо? мусобиқоте ки бузург аст, ки дар рейтинги ҷаҳонии дзюдо мавқеъ дорад, ин ҷоми Осиё, ки дар шаҳри Чечиқи Ӯзбекистон рӯзҳои 11-12 июн баргузор мегардад ва он ҷо мехоҳем сафарбар шавем
ва баъд аз он бошад ба чемпионати ҷаҳон ки дар Босния баргузор мегардад, дар он ҷо ҳам иштирок намуда парчамбардори ҷумҳурии Тоҷикистон бошем ва баъдан дар охири соли 2015 чемпионати Осиё ки дар шаҳри Тайпей ҷумҳурии халқии Чин баргузор мегардад, мехоҳем парчамбардори Тоҷикистон шавем дар ин мусобиқа. умуман баъзеҳоро авлодан гӯштингир мешаванд ё падараш ба майдон меорад ва бигӯед ки падари шумо ё ягон кас сабаб шуд ки шумо гӯштингир шудед? бале, падари ман аз хурдиаш дар гӯштинҳо, яъне онҳо ки дар деҳа буданд, ба гӯштинҳои наврӯзӣ бисёртар чӣ мекарданд, шуғл доштанд ва дар он вақт ин гуна шароитҳо фароҳам набуд ва падарам ҳоло мехоҳад ки он шароитҳое ки дар давраи онҳо набуд, онро ба мо муҳайё гардонад, то ин ки мо парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем. шумо ки бубинед дар муддати 3 соли ахир қариб дар 40 мусобиқот ширкат кардед, ҳамин хел нест, ва медалҳои бисёр ба даст овардед ва ин албатта натиҷаи заҳмати бисёр аст ва бигӯед ки кӣ шуморо дастгирӣ мекунад барои ширкат дар ин мусобиқот? аслан дар ин мусобиқаҳое ки мо меравем бисёртар падарам яъне дастгирӣ мекунанд. баъдан спорткомитети ҷумҳурии Тоҷикистон, боз шӯрои динамои вазорати корҳои дохилӣ кам дастгирӣ мекунанд. асосан бо сарпарасти падарам ба мусобиқаҳои калон меравем. шумо вақте ки дар мусобиқот иштирок мекунед ва пеш аз ба майдон баромадан дар бораи чӣ умуман фикр мекунед? вақте ки пеш аз майдон мебароед, набарди бисёр ҳам бузург аст, дар фикру хаёли шумо чӣ аст? дар фикри мо фақат ин аст ки мо бояд дар симои як одам тамоми Тоҷикистонро мебинанд. мо ҳамеша мехоҳем ки дар симои як одам 8 миллион одамро мебинанд. мо мехоҳем ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатман садо диҳад ва суруди миллии Тоҷикистон хонда шад. ҳамеша меҳнату заҳмати мо барои ҳамин аст. ташаккур. чизи дигар ба фикрам ки барои варзишгар ин ғизо аст. ҳамин хел не агар ишкам гурусна бошад, ба майдон баромадан бо рақиб сабқат кардан ҳам душворӣ бисёр дорад. шумо аслан дар як рӯз чанд бор ғизо мехӯред ва кадом таомро дӯст медоред ё чӣ мегӯянд реҷаи ғизои шумо чӣ хел аст? ман мебинам ки шумо дар ҳақиқат таноманд ҳастед. мо дар як рӯз 2 вақт машқ мекунем ва 3 вақт хӯрок мехӯрем ва ҳамааш аз рӯи реҷа. ҳамааш аз рӯи реҷа. агар мисол машқамон зиёд бошад бисёртар мехӯрем, агар кам бошад камтар. кадом навъи хӯрокро дӯст медоред аслан? оши палав. оши палав оши палавро бисёртар хай мегӯянд ки зиндагӣ беорзу ширин набуд, зиндагиро орзу ширин намуд. албатта шумо ҳам ҳоло ҷавон ҳастед, орзуҳои зиёд доред ва бигӯед ки нақшаҳои шумо, орзуҳои шумо чӣ гуна аст? чӣ дар зиндагӣ, чӣ дар варзиш? дар зиндагӣ, дар варзиш мақсад як аст ки дар чемпионати ҷаҳон ва бозиҳои олимпӣ ҷоизадор ва чемпион гардем. ташаккури зиёд барои суҳбат. мо бори дигар шуморо хуршедҷон табрик мегӯем бо пирӯзиҳоятон ва дар мусобиқоти дар пеш истода барои шумо боз комёбиҳои тоза ба тоза орзумандем. раҳмат устод. саломат бошед.